ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 92 микрорайон ҷойгир мебошад. Аз ин тараф эстакадаи 82, супермаркети Пайкар ва аз ин тараф 112 микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 18 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 17 ошёнаш ҷойгир аст. дохили подъезд дар бино дута лифт аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага кардагианд бо масоҳати 73.2 метри квадратӣ дар 17 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 18 ошёна иборат мебошад. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Инҷо даромадгоҳи хона мебошад. Ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз ошхона шурӯъ мекунем. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. инҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, системаи вентилятсия ҳаст, кор мекунад. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. аз тирезаҳои хона тамоми шаҳри Душанберо дида мешавад. Дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. 92 микрорайон. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. Ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. сабти хона ба анҷом расид. Нархи хона бошад 840 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. Аз номи канали Дом Тиҷаӣ барои маълумоти бештар зангзара пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.